дӯстони азиз, пеш аз сар кардани навор ба шумо як суоле медиҳам. рӯзи қиёмат кай аст? бале дӯстони азиз, мумкин ин суол зеҳни бисёри моро ва шуморо ба худаш машғул карда бошад. аммо бояд қайд кард ки ҷавоби аниқи ин суолро ба ғайр аз Аллоҳ ҳеҷ кас намедонад. дар Қуръон ба чандин нишонае ки пеш аз рӯзи қиёмат иттифоқ меафтанд ишора шудааст. ин нишонаҳо ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд, яке нишонаҳои хурд ва дигаре нишонаҳои бузург. пеш аз сар кардани навор, аввало ассаломи худро ба кулли тамошобинони шабакаи Солих Бро мерасонам. бидонед, ҳадис мегӯяд ки дар сохтмон масолиҳи ҳаромро истифода мабаред, зеро ки мояи ин кор вайронист. аз нишонаҳои хурд оғоз мекунем. мавзӯе ки дар ин навор арз карда мешавад дар китобҳои мӯътабар ва ҳадисҳои шариф зикр шудааст. мо ин ҳадисҳоро якто ба якто зикр намекунем ва танҳо матнашро мехонем. якум, марги ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва хулафои рошидин. дуюм, вуқӯи ҷанги ҷамал. сеюм, нӯшидани спиртнокӣ. чаҳорум, закотро ба сахтӣ додан ё ин ки аслан надодан. панҷум, дар масҷид бо садои баланд суҳбат кардан. шашум, хиёнат кардан дар амонат. ҳафтум, сари тахт нишастани одамҳои паст. ҳаштум, берун шудани хонандагони зан дар ҷомеаи ислом. нуҳум, лаънат кардани насли ҳозира ба насли қадим. даҳум, итоат кардан ба зан ва бадрафторӣ кардан ба модар. ёздаҳум, зоҳир шудан ва зиёд шудани фитна ва бидъат. дувоздаҳум, пӯшидани либосҳои гулдор тавассути мардон. сездаҳум, зоҳир шудани паёнбарони бардуруғ. чаҳордаҳум, фатҳ шудани Масҷидулақсо. понздаҳум, ҳамла ба Макка ва гирифтани санги сиёҳ аз ҷояш. шонздаҳум, зиёд шудани зино дар байни мардум. ҳабдаҳум, аз байн бурдани қонуни манъ кардани корҳои ҳаром дар байни марду зан ва ба ҷояш зиёд шудани воситаи корҳои ҳаром. ҳаждаҳум, қабул накардани қонунҳои ислом тавассути ҷавонон ва анҷом додани корҳои ғайри ахлоқиву гуноҳ тавассути онҳо. низдаҳум, тарк шудани амре ба маъруф ва наҳи аз мункар. бистум, рафтори занҳо берун аз ҷомеаи исломӣ ва ролбозӣ кардани ҳар қисм аз корҳои бад. бисту якум, бадӣ кардан ба он шахсе ки хубӣ мекунад. бисту дуюм, зиёд шудани машаққатҳои дунявӣ ва кам шудани роҳатӣ. бисту сеюм, зиёд шудани золиму дурӯғгӯй ва бероҳ кардани мардум аз роҳи рост. бисту чаҳорум, бародаркушӣ дар ҷомеаи ислом. бисту панҷум, ҳила кардан дар тарозу. бисту шашум, қудратманд шудани фосиқу мунофиқ ва шариф шудани ҷоҳилон. бисту ҳафтум, зиёд шудани полисҳои махфӣ ва маъмурони либосшахсӣ дар ҳукумат. бисту ҳаштум, ришва гирифтани ҳокимон. бисту нуҳум, қасам хӯрдани барзиёд бо номи худо. сеюм, шомил шудани мардон ба занон ва занон бошад ба мардон. сию якум, тадбир нашудани ҳукмҳои худованд ба ҷои аъмоли зино ва қатъи дуздӣ. сию ду, хиёнати давлат ба моли давлат. сию сеюм, золим шудани маъмурон. сию чорум, гуноҳ кардани қории Қуръон бо сурати намоён. сию панҷум, зуд ранҷ ва хашмгин шудани кӯдакон. сию шашум, зиёд шудани марги ногаҳонӣ. сию ҳафтум, зиёд шудани талоқ. сию ҳаштум, истифода шудани хазинаҳои давлат ба корҳои шахсии одамҳо. сию нуҳум, мисли шаби сиёҳ ба вуҷуд омадани сиёҳӣ. чилум, шахсе дар канори қабр буда ба худ мегӯяд: ай кош ман дар даруни ин қабр мебудам. чиляк, ба хотири рост гуфтан аз кор ихроҷ шудан. чилду, тарк шудани корҳои исломӣ ва рӯй овардан ба корҳои беҳудаву айб. чилсе, дини ислом танҳо рӯи забону рӯи Қуръон мондан ва зиёд шудани ҳирси моли дунё. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, ин нишонаҳоро ҳаргиз намешавад инкор кард, зеро як ба як ва ҳақиқат пайвастанд. акнун нишонаҳои бузурги қиёмат кадомҳо бошанд? ҳозир бошад дӯстон, меравем ба сурохи нишонаҳои бузург ки ҳанӯз ба ҳақиқат напайвастанд ва дар ҳадиси мухталиф зикр шуданд.
аз ҳазрати ҳузайфа ривоят аст ки мегӯяд мо бо чанд саҳобагон дар канори девор нишаста будем. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам аз утоқаш берун баромад ва вақте ки моро дид гуфт: шумо чӣ кор мекунед? мо бошад гуфтем ки дар бораи нишонаҳои қиёмат баҳс дорем. дар ин ҳолат ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфт: то ин 10 нишонаи қиёматро набинед, рӯзи қиёмат ба сар намезанад. хуб дӯстони азиз, ин 10 нишонаи қиёмат кадомҳо бошанд? якум, вақте мешавад ки офтоб самташро иваз мекунад, яъне ки аз ҳамон ҷое мебарояд ки дар ҳамон ҷой менишаст. дуюм, зоҳир шудани дуди сиёҳ. сеюм, даҷҷол. чаҳорум, дуббатул арз. панҷум, фурӯ рафтани замин дар машриқ. шашум, фурӯ рафтани замин дар мағриб. ҳафтум, фурӯ рафтани замин дар сарзамини араб. ҳаштум, зуҳури ҳазрати исо алайҳиссалом. ноҳум, зуҳур шудани яъҷуҷ ва маъҷуҷ. ва дар охир даҳум, зоҳир шудани оташе ки аз яман хориҷ мешавад ва мардумро ба сӯи маҳшарашон мекашонад. дӯстони азиз, ба ғайр аз ин низ зуҳур кардани даҷҷоли исломӣ ва зуҳури ҳазрати маҳдиро низ хабар доданд. бузургони ислом ин нишонаҳоро низ нишонаи калони қиёмат ба ҳисоб мебаранд. ҳозир бошад ба ин нишонаҳо якто ба якто нигоҳе меандозем. даҷҷол яке аз нишонаҳои бузурги қиёмат ба ҳисоб меравад. хело даҷҷолҳои хурд пеш аз ин зуҳур мекунанд, аммо фитнаҳои даҷҷоли бузург хело ваҳшатнок хоҳанд буд. аз ҳазрати одам алайҳиссалом то ҳамаи паёмбарон амр шудааст ки умматони худро дар бораи даҷҷол хабардор кунанд. даҷҷол бо ҷоду ва сеҳраш ҳақро бо ботил ба ҳам мезанад, мардумро фиреб медиҳад, гумроҳашон мекунад, 4 тарафи дунёро давр мезанад, фитнаҳои худро пахш мекунад, вале Аллоҳ ҳеҷ вақт ба вай иҷозат намедиҳад ки ба Макка ва Мадина ворид шавад. ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам ба мо хабар додааст ки як чашми даҷҷол кур аст. поён омадани ҳазрати Исо алайҳиссалом аз осмон ба замин. яке аз нишонаҳои муҳими қиёмат ин поён омадани ҳазрати Исо алайҳиссалом аст ки дар ҳадиси шариф омадааст. баъзе аз уламо дар Қуръон ба ин аломат ишора мекунанд. дар ин оят Исо алайҳиссалом яке аз нишонаҳои қиёмат аст. ба ин ҳеҷ шаке накунед ва ба мо пайравӣ кунед, ки роҳи рост аст. ҳазрати Исо алайҳиссалом ба рӯи замин мефарояд ва ба шариати исломӣ амал мекунаду ба дини ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам тобиат мекунад ва ба ӯ умад мешавад. дар он замон нури Қуръони Карим ҳама ҷои дунёро фаро мегирад. дар рӯи замин рифо ва осоишу баракат хоҳад шуд ва ба 4 тарафи дунё қонуни Аллоҳ ҳоким мешавад. муъминон аз мазмумият ба ҳокимият мерасанд. дар ривоятҳо омадааст ҳазрати Исо алайҳиссалом дар шом поён мефарояд ва дар паси имом Маҳдӣ намоз мехонаду даҷҷолро ба қатл мерасонад. 40 сол зиндагӣ мекунад ва баъд вафот мекунад. муъминон бошад ҷанозаашро мехонанду дар шаҳри Мадина дар канори ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам дафнаш мекунанд. дӯстони азиз, ҳама ин суханҳо дар китобҳо зикр шудааст, лекин боз мо мегӯем ки Аллоҳ беҳтар медонад. ҳазрати имом Маҳдӣ. ҳадисҳои зиёде дар бораи имом Маҳдӣ вуҷуд дорад ва аз ҳадис мушоҳида карда мешавад ки имом Маҳдӣ аз насли ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам аст ва ин шахс ҳамаи умматро ба як ҷо ҷамъ мекунад. дар замони имом Маҳдӣ мусалмонҳо дар вазъияти ҳокимият хоҳад буд ва ҳеҷ зулме дар дунё зоҳир нахоҳад шуд. зуҳури ҳазрати Исо алайҳиссалом ва зуҳури ҳазрати имом Маҳдӣ танҳо барои мусалмонҳо нест, балки ба хотири инсоният ба рӯзҳои хуб ва хубиҳо хоҳад буд. ба гуфтаи баъзе аз уламои дин ба он рӯзҳо наздик шудаем ва олам низ ба рӯзҳои зуҳур дорад наздик мешавад ва дар чанд соли охир баъзе аз аломатҳои зуҳур ба ҳақиқат пайвастанд ки ин иттифоқҳо иншоаллоҳ муҷраи зуҳур хоҳад буд. зуҳури дуббатул арз. зоҳир шудани дуббатул арз дар замин яке аз нишонаҳои бузурги қиёмат ба ҳисоб меравад. ҳангоми фармони сар задани қиёмат мерасад, дубберо аз замин барои мардум берун меоварем ки бо эшон сухан мегӯяд. ба ростӣ мардум бо оётамон имон намеоварданд. дуббе, дӯстони азиз, як махлуқи бузургест ки шакли ҳайвонро дорад, дасту пой дораду пашмин аст. мусалмонҳоро аз кофирон ҷудо мекунаду ба мусалмонон коре надорад. ба мисли кирми дарахт ба вуҷуди кофирон ворид мешаваду вуҷудашонро мехӯрад. зуҳури яъҷуҷ ва маъҷуҷ. аллоҳ таоло дар Қуръон дар сураи Анбиё дар оятҳои 96 ва 97 мегӯяд:
то замоне ки яъҷуҷ ва маъҷуҷ роҳ мегарданд ва шитобон аз ҳар баландие мефароянд, ҳар як чизро несту нобуд мекунанд. дар ин ҳолат ваъдаи ростии Аллоҳ ки рӯзи қиёмат аст фаро мерасад ва ногаҳон чунин ваҳшате кофиронро фаро мегирад ва чашмонашонро аз ҳаракат истеъноб мекунад ва онҳо бошад фарёд зада мегӯянд: эй вой бар мо аз ин рӯз ғофил будем, балки мо ба худ зулм кардем. ба гуфтаи баъзе аз муфассирҳо, қавми яъҷуҷ ва маъҷуҷ қавми беинсофу бевиҷдон ба ҳисоб меравад. душманони инсоният ва муъминон ҳастанд ва ба ҳеҷ касу чиз раҳм намекунанд. вақташ ки расид, ба майдон мебароянд ва хуни бегуноҳонро меразонанд. ин кор дар замони ҳазрати исо алайҳиссалом мешавад ва баъд Аллоҳ онҳоро ҳалок мекунаду ба тӯфону борон вуҷудашонро аз рӯи замин пок мекунад. зоҳир шудани дуди сиёҳ. зоҳир шудани оташ ва дуди сиёҳ дар рӯи замин яке аз нишонаҳои бузурги қиёмат ба ҳисоб меравад. ба мусалмонон ин дуди сиёҳ ҳеҷ зараре намерасонад, аммо ба кофирону мушрикон ва ғайра мисли санги кушанда зоҳир мешавад. аз даҳонашон ворид шуда гӯшҳояшон сурух карда берун мебарояд. зоҳир шудани оташи бузург дар кишвари Яманро низ яке аз нишонаҳои қиёмат ба ҳисоб мебаранд. ин оташ ҳамаи инсонҳоро ба тарафи Макка ва Мадина ҷамъ мекунад. тулӯ кардани офтоб аз тарафи мағриб. дӯстони азиз, ин яке аз бузургтарин нишонаи қиёмат ба ҳисоб меравад. шояд ки дигар нишонаҳои қиёмат ба ҳама маълум нашаванд, аммо ин нишона ба ҳама инсонҳои рӯи замин маълум мешавад. дар ин ҳолат дарвозаи тавба баста мешавад. ҳоло бошад дӯстони азиз, чанд нишонаи хурди қиёмат ки ба шахс робита дорад, мисли шунидани хабари фут ва рафтан ба ҷаноза ва сафед шудани мӯй ва пириву аз даст додани нерӯи баданӣ ва меризию фишори хун. нишонаи бузурги хусусии қиёмат ин аст ки ҳар вақт ҳазрати Азроил алайҳиссалом ба суроғи одам омад ва рӯҳи одамро қабз кард ва ҷонашро гирифт, он вақт қиёмати бузург барои он шахс хоҳад буд. умедворем то лаҳзаи маргамон ин нишонаҳоро дар ёд дошта бошем ва аз дастуроти Аллоҳ ғофил набошем. дӯстони азиз, тамошобини азиз ва ниҳоят арҷманд, хоҳиши шабакаи Солих Бро ин аст ки ҳамин наворро ба ёру дӯстонатон нашр кунед. зеро аз як тараф гирем ин навори фоидаовар аст ва аз дигар тараф гирем иншоаллоҳ ки кори нек аст. шояд шумо сабаб шаведу аз ин суханои нек як шахсе аз роҳи бад ба хафо баргардад. дуо мекунем ки Аллоҳи бузург ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунаду дар паноҳаш нигаҳ дорад. дар шабака обуна шуданро фаромӯш накунед, зеро дар шабака обуна шудан шумо на танҳо ба худ як чизе мегиред, шумо аз он шахсоне мешавед ки динамонро паҳн мекунед.